29 مای президент ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон Шаҳбоз Шариф ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхо ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд, мулоқот намуданд. Дар вохӯрӣ рӯзномаи ҷории равобити ду кишвар ва дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки мо саҳми Покистонро дар татбиқи ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои обу иқлим қадр мекунем. Аз рушди бемайлони муносибатҳои кишварҳо изҳори қаноат карда шуда, муштаракоти таърихӣ ва фарҳанги ду кишвар заминасози ин раванд номида шуд. Дар робита ба тамоюлҳои таҳаввулоти ҷиддӣ ва афзоиши нооромиҳо дар минтақаҳои гуногуни сайёра тақвияти беш аз пеши ҳамкорӣ дар арсаҳои мудофиа ва амният муҳим шумурда шуд. ҷонибҳо ба гузориши робитаҳои ду кишвар дар соҳаҳои мухталифи иқтисод бахусус дар бахши энергетика, коммуникатсия ва нақлиёт таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуданд. Аҳамияти муҳими тарҳи Касаҳазор ҳамчун пайвандгари минтақаи фаррохи Осиёи марказӣ ва ҷанубӣ таъкид карда шуд. гуфта шуд ки Тоҷикистон барои такмили пайвастагии минтақавии алоқамандии тавсеаи роҳҳои ҳавоӣ оҳан ва мошингард ҳамчунин дастрасӣ ба бандарҳои Покистон мебошад. Барои тавсеа бахшидан ба ҳамкории иқтисодӣ, идомаи фаъолияти самарабахши комиссияи муштараки байни ҳукуматӣ, шӯрои муштарак ва форуми навбатии соҳибкорони Тоҷикистону Покистон маъқул дониста шуд.